61 нафар сокинони шаҳри Гулистон ба илтиҳоби шадиди роҳи нафас ва шуш гирифтор шуданд. ҳоло танҳо як нафар бо ин намуди беморӣ дар беморхона бистерӣ мебошад ва зери назорати духтурон қарор доранд. вазъи саломатии бемор хуб мебошад. дар ин бора Фирдавс Шарифзода раиси шаҳри Гулистон ҳангоми нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон маълумот дод. аз рӯи таҳлили вай хушбахтона ҳодисаи фавқ ба қайд гирифта нашудааст. оид ба пурзӯр намудани тадбирҳои зидди эпидемикӣ барои пешгирии интиқол ва пайдоиши сироятии нави коронавирус COVID-19 ба тасвиб расида ситоди шаҳрӣ фаъолият дорад. тибқи дастури супоришҳои пешвои муаззини миллат доир ба пешгирии сироятшавии коронавирус дар ҳудуди шаҳр як қатор тадбирҳои зарурӣ андешида дар ин самт чораҳои мушаххас роҳандозӣ гардид. тамоми чораву тадбирҳо барои ҷилвагирӣ аз густариши вируси COVID-19 ва таъмини тандурустӣ ва амнияти шаҳрвандон андешида шуда истодааст. муассисаҳои тандурустӣ бо дорувориҳои зиддивирусӣ, либосҳои махсуси муҳофизатӣ ва маводҳои безараргардонӣ таъмин мебошанд. гурӯҳҳои мобилии сироятии эпидемиологӣ иборат аз ду гурӯҳ 4 нафара гурӯҳҳои махсусгардоншудаи ёрии тиббии гуногунсоҳа, 6 гурӯҳи 4 нафара таъсис дода шуда ба аҳолии ёрии тиббӣ расонида истодаанд. азбаски беморхонаи шаҳри Гулистон ба он ҳолат чандон омода набуд, беморони сироятёфтаи илтиҳоби шуш ва роҳи нафас дар беморхонаҳои шаҳри Хуҷанд, Бӯстон, беморхонаи клиникавии вилояти Суғд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров табобат гирифтанд. ҳоло бошад барои пешгирӣ аз мавҷи дуюми COVID-19 дар беморхонаи марказии шаҳри Гулистон 50 адад карт барои карантин бо тамоми шароиташ омода шудааст. барои гумонбаршудагон 10 кат дар шӯъбаи сироятии беморхонаи маркази шаҳр ва 30 кат дар шӯъбаи сироятии беморхонаи рақами 3 ҷамоати шаҳраки Зарнисор омода карда шудааст. барои харидории маводҳои безараргардонӣ, таҷҳизот, ҳароратсанҷи фосилавӣ беш аз 54,000 сомонӣ маблағҳои зарурӣ ҷудо гардида харидорӣ карда шуданд. аз ҷумла 455,000 сомонӣ ба соҳаи тандурустӣ ва 48,000 ба дигар муассисаву ташкилотҳои бюҷетӣ равона гардидааст. инчунин аз тарафи корхонаҳо, муассисаҳо, ташкилотҳо ва соҳибкорони маҳаллӣ низ маводҳои безараргардонӣ, либосҳои махсус ва ниқоб ба муассисаҳои тиббӣ дастрас гардиданд. ҳамчунин дар нишасти хабарӣ гуфта шуд, ки давоми 6 моҳи охир дар шаҳри Гулистон 93 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст, ки ошкоркунии он 97.5% ташкил медиҳад. ҷиноят содиркунӣ аз ҷониби ҷавонон бошад 10 ҳолатро ташкил медиҳад, ки дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2019 як ҳолат зиёд мебошад. ҷиноятҳои махсусан вазнин ба қайд гирифта нашудааст. ҷиноятҳои содиршуда асосан дуздӣ ва қаллобӣ мебошад. дар мавриди ҷиноятсозии байни ҷавонон ва ноболиғон давоми 6 моҳи охир ба муқоиса бо соли 2019 камтар маълумоти бештар мебудид. сипас дар мавриди ҷиноятсозикунӣ байни хонандагон, оё имрӯз ҳастанд хонандагони шаҳри Гулистон ки даст ба худкушӣ заданд? озмоини соҳаи соҳави сарпарасти соҳа занҳо ҷавонон пурра дар соҳаи маориф дар маориф корбарӣ мекунем. оини масъалаи ҷинояткорӣ мана вай Охунзода як маълумоти муфассал дид ки чанд нафар раисони ҷавонон нисбати соли гузашта чанд қадар изофа шуд ки чанд қадар айни ҳол аз тарафи ноболиғон 12 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст ки нисбати соли гузашта 4 ҷиноят зиёд мебошад. аз тарафи ноболиғон умуман дар шаҳри Гулистон худкушӣ ба қайд гирифта нашудааст. танҳо як худкушӣ аз тарафи занҳо дар соли 3 моҳи аввалан ба қайд гирифта шудааст. Гулистон ки шаҳри сайёҳӣ аст, давоми 6 моҳи аввали соли 2020 924 меҳмонони хориҷӣ ва 6648 истироҳаткунандагони дохилӣ ба осоишгоҳҳо ва истироҳатгоҳҳои ҳудуди шаҳр ташриф оварданд, ки дар маҷмӯъ 7572 нафарро ташкил медиҳанд. ҳаҷми маблағи воридшуда аз ҳисоби сайёҳони хориҷӣ ва дохилӣ дар ин давра 6 миллиону 454 ҳазор сомониро ташкил медиҳад, ки аз он 1 миллиону 412 ҳазор сомонӣ ба туризми хориҷӣ рост меояд. роҳбарияти шаҳр дар хулосаи суханаш изҳори умед намуд, ки Гулистон нимсолаи дуюми соли 2020-ро бо нишондиҳандаҳои боз ҳам беҳтарини рушд ҷамъбаст хоҳад кард. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.